Насриддини Тусӣ аввалин нафарест ки тригонометрияро ҳамчун фани мустақил ҷудо аз астрономия таҳқиқ кардааст. маҳз ӯ нахустин маркази бузурги илмии астрономияро дар ҷаҳон соли 1259 бо номи расадхонаи Мараға таъсис дод. муҳаққиқ ва нобиғаи ҷаҳонӣ Насриддини Тусӣ дар ин марказ китоберо бо номи Зиҷи Илҳонӣ навишт, ки дар он маҷмӯи дақиқи ҷадвалҳои астрономӣ ҷой дода шуданд ва донишмандон дар Аврупо то асри 16 аз ин китоб истифода мекарданд. модели геометрии ҷуфти Тусӣ кашфиёти илмии донишманд аст, ки он ҳаракати мураккаби ҷирмҳои осмониро бе истифода аз эквант шарҳ медод. дар геометрия кори Насриддини Тусӣ барои рушди илми ҳисоб ва сохтани дастгоҳҳои астрономӣ замина гузошт. бо назардошти саҳми арзандааш дар илми башарӣ дар таърих Тусӣ бо номи муаллими сеюм пас аз Арасту ва Форобӣ шинохта гардидааст ва дар моҳ кратереро бо номи Насриддини Тусӣ гузоштанд.